Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурушӣ дорем, мисли ҳар вақта аз шаҳру ноҳиёи кишвар. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурушӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат, рақамои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошем бародаро. фикротон ҳатман дар комментария нависен. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якам мошини фурушӣ масаи Lada Priora соли бароришт 2011 сол дар кузуфи хетчбек. Авио мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш. Хадавоиш 100%, коробкаш 100%, акклиматор нав, ду баллони нав дора, кондитсионер дора, як сола ҳуҷҷат дора, полни губкават кадагай срочна фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша мега 12500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 213000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо савдо мешава, алиша мешава, вариант боша пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Деюм мошини фурушӣ мо ҳастай Opel Astra F соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек. ранг боша серебристи, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон дард камбудӣ надора. мошин тоза гуфтай срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 31000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 23000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мекунем. дар пеши мошин дар болои капот ба телефон савдо кардан намешава. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурушӣ мо ҳастай Daiwon Nexia соли барориш 1995 дар кузуфи хетчбек. ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дора, германския, нормални состояние, коробкаш 100% пусидагӣ надора, ҳуҷҷатош тамом шудагай, мотор 1.6 простоя срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар ноҳияи Фархор қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 13200 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 86000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем. барои маълумоти бештар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурушӣ ҳастай BMW 3 Series соли барориш 1993 дар кузуфи седан. ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, чехолош навай, гази евро 4 дора, лук дора, акклиматор нав, рулавой колонка нав, статер нав, колонки нав гуфтай, масла, свеча ҳамаш нав кадагай, филтри бензин, филтри мотор нав, баллоно 80%, мошин задагӣ пусидагӣ надора, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтесай 17500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 115000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мекунем. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурушӣ мо ҳастай Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузуфи седан. авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, сентр замок, обогрев сиденё кор мекунад, хадавои мотор, акклиматор ҳамаш 100% срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 26000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 170000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешава. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурушӣ мо ҳастай Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузуфи универсал. мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллони нав дора, гази таблетка задагай,
2 айрабаг дора, 1 дасткаштагиай мошин срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтестай 21000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 138000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо савдо мешавад фақат дар пеши мошин арзон мекунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фуруши мо ҳастад BMW 5 серия S. соли барориш 1999 дар кузуфи седан, ранг бошад сиёҳ, объем мотор бошад 2.5, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нест, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 38000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 249000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг бизан. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фуруши мо ҳастад Opel Astra G. соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек, ранг бошад сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 35500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 233000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо муомила дора. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фуруши мо ҳастад Opel Astra F. соли барориш 1995 дар кузуфи универсал, ранг бошад сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документош будшида гирифта срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтесай 22000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 144000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фуруши мо ҳастад Lada Priora. соли барориш 2007 сол дар кузуфи седан, ранг бошад сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш состоянии зури бадай, задагӣ пусидагӣ надорад, краскаш навай, губкават кардага ягон камбудӣ надорад, фақат мешини ҳай мекунӣ. срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 29000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 190000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мекунем, пеш биёем гуфта маслиҳат мекунем. барои маълумоти иловагиро бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фуруши мо ҳастад Chevrolet Laseti. соли барориш 2006 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондитсионер дора, монитор задни камера ҳастай, мотор 100%, ходовойшам 100%, техас мотор дорад то 2022, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 33000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 216000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фуруши мо ҳастад Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1995 дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтесай 36000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 236000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо камтарак арзонам мекунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экрамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фуруши мо ҳастад Nissan Maxima. соли барориш 2002 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад, ходовой 100%, моторшам 100%, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 28000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 184000 рубл.
خریدار اینک با شکل‌های مرحمت زنگ زنین. برای معلومات بیشتر برادر رو دریافت کردن به رقم‌های در روی اکران مراجعه کنین و معلومات ایلاوگی را خود صاحب ماشین دریافت کنین. و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان‌های ما به انجام میرسه. رحمت که نوارد تا آخر تماشا کردین. زنده و سربلند باشین. دستگیری ما را فراموش نکنین. ما هر روز اعلان‌های نو به نام ماشین‌های فروشی داریم. تا نوار آینده برادرای خودتون احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما با شما باشد. خیر.